ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TV қарор доред. Дар навори имрӯза аз куҷо бепул тамошо кардани турнири Bellator ё ин ки аз куҷо ба даст овардани чиптаи турнира ба шумо маълумот медиҳем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳузури шита чоя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. аллакай имрӯз дар шаҳри Москва дар ВТБ арена турнири бениҳоят муҳим баргузор мегардад. турнири Bellator 269 ки дар карди асосӣ мо шуморо ҷангҳои беҳтарин интизоранд. Ҳамчунин қайд кардан зарур аст ки дар карди асосии ҷанговари тоҷик Шараф бо лақаби Шерхан Давлатмуродов аввалин дебюти худша дар яке аз ташкилотҳои хориҷӣ баргузор мекунад ва ин дебюта худи Шараф пайи 2 соли охир интизор буд. дар турнири Bellator 269 дар карди асосии ҷанги Шараф Давлатмуродов якумай. пас аз ӯ Усман Нурмагомедов бо Питела мезанад. баъд аз ӯ Виталий Минаков бо Соума ва ҷанги охирон бошад Фёдор Емельяненко бар зидди Тим Ҷонсон. худи турнир соати 18:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 20:00 сар мешавад ва карди асосӣ бошад соати 22:00 бо вақти Москва ва соати 00 яъне 12 шаб бо вақти душанбе баргузор мегардад. ана акнун ҳозир боша якчанд вариантҳои тарзи тамошо кардани турнира пешкаш шумо мекунам. варианти якум тамошо кардани турнир дар сомонаи Oku Sport. аммо дар уҷа як моҳ тамошо кардани ҷангҳо 299 рубле, як солаш 2990 рубле. варианти дуюм ба он нафароне ки бо тарзи зинда аз дохили арена ҷанга тамошо карданиянд ё ин ки чипта хариданиянд. мо силкаи чиптаро дар телеграми худмон партофтагем ва шумо метонед аюҷа чипта харед. аммо ҳар чи зудтар харед ҳамуқа фоида мебинед, чунки нархи чипта қимат шидистаед. нархи чипта аз 3000 рубле то 50000 рубле мебошад. варианти сеюм ин вариант барои ҳамун нафароне ки бепул мехоҳанд тамошо кунанд. силкаи бепули турнира ай телеграми мо яъне Knockout TV дастрас кардан метонед. аз силкаи телеграм бошад дар комментария закрепит шуда. варианти чорум ин саҳифаи расмии инстаграми мо ки Knockout TV ном дорад тамошо кардан метонед. аммо ман шумо ваъда наметам ки мо ҳатман дар инстаграми худмон прямои эфир сар метем. барои ҳамун касе хоҳишманда метонед дар инстаграми мо обуна шавед. силкаи инстаграм низ дар комментария закрепит шуда. ана ҳамин 4 вариант дӯстон. ба шумо кадом вариантеш ки осон ва қулай боша метонед ай ҳамун истифода баред. шерхани тоҷика яъне бародари худмона дастгирӣ карданша фаромӯш накунед. дар комментария Шараф ба пеш, Шараф мо бо туем нависед, чунки дастгирии мо шумо ба варзишгар хеле муҳим аст. пас аз ҷанги Шараф ҳатман абзори ҷанг пешкаши шумо мегардад. дар охир ба шабакаи мо обуна шавед то ки ай хабарҳои ҷолиби ҷаҳони ММА бехабар намонед. зангулачаро барои видеоролики оянда гирён кунед ва якчиро фаромӯш накунед ки шумо беҳтаринед. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо карда моро ҳамроҳӣ кардед. то видеоролики навбатӣ, хайр. ай тоҷикисто ҳамадан салом, мардои лоӣ бачаҳои тоҷик, ай тоҷикисто